дар ифтитоҳи озмуни байналмилалии пули забони чинӣ дар донишкадаи Конфутсияи назди донишгоҳи миллии Тоҷикистон нутиқон зикр доштанд, ки ҷумҳурии мардумии чин яке аз ҳамсоядавлатҳои дӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва бо омӯзиши забони чинӣ метавон бештари мардуми тоҷикро бо таърих ва фарҳанги мардуми ин давлат ошно кард. Тазаккур дода шуд, ки имрӯзҳо дар бисёре аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи Тоҷикистон синфхонаҳои забони чинӣ кушода шудааст, ки аксарияти ин толибилмон дар донишкадаи Конфутсия низ ба омӯзиши забони чинӣ машғуланд. зикр гардид, ки донишкадаи Конфутсияи назди донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар рушди муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистон ва чин саҳми бузурге гузошта, дар фаҳмиши чин ва фарҳанги чин аз ҷониби мардуми тоҷик саҳмгузор мебошад. Баромадкунандагон иброз доштанд, ки озмуни ҷаҳонии пули забони чинӣ як чорабинии муҳим дар саросари ҷаҳон мебошад, ки аз соли 2002 баргузор мешавад. Аз соли 2017 ин озмун диққати миллионҳо ҷавононро дар беш аз 110 кишвари дунё ҷалб карда, барои донишҷӯён ва толибилмон як платформаи муҳими омӯзиши забони чинӣ гаштааст ва бренди машҳур дар соҳаи ҳамкориҳои фарҳангии байналмилалӣ ҳамчун озмуни забон, ки пули умумиҷаҳонии фарҳанг, дӯстӣ ва маърифат мебошад, маъмул гаштааст. Озмуни байналмилалии пули забони чинӣ миёни толибилмон яке аз барномаҳои муҳими пайвасткунандаи муносибатҳои илмию фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин ба шумор меравад ва дар озмуни имрӯзаи он 8 нафар довталабон аз Тоҷикистон қувваозмоӣ карда маҳорату истеъдоди хешро нишон доданд. Ширкаткунандагони даври ниҳоии озмуни мазкур 8 нафар аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок карда маҳорати забондонӣ ва малакаҳои касбиву оинҳои хос ба мардуми чинро дар ҳузури ҳайати ҳакамон нишон доданд. Баъд аз таҳлили маҳорати забондонии довталабони марҳилаи ниҳоии озмун, ҷойи аввал насиби Абуалӣ Синозод, мақоми дуюм ба Камолиддин Икромов ва ҷойи сеюм ба Ёсуман Мирзо дода шуд.